салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова дар YouTube. нафарони зиёд ба ман саволҳои гуногун додед. метавонед ки ин видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. агар саволҳо бошад, фақат дар поёни видео дар комментария саволи худро нависед ва ман ба саволи шумо тезтар ҷавоб медиҳам. вақте ки зиёд инсонҳо ба рақами телефони ман паёмакҳо равон мекунед, савшини равон мекунед, ҳафтаҳо саволи шумо беҷавоб мемонад, чунки ман имконият надорам ки телефонамро банд кунам ба паёмакҳо ё зангҳои телефонӣ ҷавоб диҳам. ман умуман имконият надорам ки телефонамро банд кунам. барои ҳамин саволҳо бошад марҳамат дар поёни видео саволҳои худро нависед. тезтар ҷавоби худро дар ҳамин YouTube дар канал дар ҳамин поёни видео мегиред. нафароне ки зиёд масалан мегӯед ки мо чӣ хел обуна шавем, вақте мехоҳед обуна подписатро зер кунед, унҷо муаммо мешавад мегӯед. инро ман намедонам, мумкин ки шумо яъне ки дар Google дароед ва мумкин ягон хатогие бошад, аккаунти худро тафтиш баред ва ду канал буд ба ном Ширин Ибронова, якеаш кор намекунад, фақат ҳамонеш ки сурати ман аст, ҳамон каналам кор мекунад. марҳамат, Ширин Ибронова сурати ман ҳаст, бинед ва подписатро зер кунед, аъзо шавед, обуна шавед. тамоми анами видеое ки ман мекунам автоматически ба шумо мераванд, шумо дида истифода мебаред. чунки зиёд саволҳои такрорӣ ба ман меоянд, ман саволҳои такрорӣ ба ҷавоб намедиҳам, видео ҳам намекунам. саволҳои такрорӣ оиди РВП, вид на жительство, гражданство ва ҳуҷҷатгузорӣ, марҳамат канали ман дароед. тамоми видео нисбати анамин ҳуҷҷатҳо ҳаст, дар асоси қонунҳо аст. марҳамат, бинед, тамошо кунед ва истифода баред. ва нафароне ки ба ман савол додед ки РВП споридаед, вид на жительство, гражданство ва ба Тоҷикистон рафтаниед ва аз ман савол додед ки рафтан мумкин, омадан мумкин. ман ба шумо кафолат намедиҳам, яъне гарантия намедиҳам. якумаш РВП муддати 2 моҳ бояд вайро гиред ва вид на жительство, гражданство спорида бошед. хуб мешуд ки он ҳуҷҷатҳоро мегирифтед ва баъд сафари Тоҷикистон мекардед. чунки дар оянда чӣ тағйироти иловаҳо ба қонунҳо мешавад, инро ман намедонам. ҳар ҳафта, ҳар моҳ як тағйироти иловаҳо ба қонунҳо мешавад. мумкин шумо равед ягон тағйироти иловаҳо ба ягон қонунҳо шавад, ҳуҷҷати шумо аннулировать шавад ва аз он тараф омада проблема шавад. барои ҳамин хуб мешуд ҳуҷҷатҳои худро гиред, баъд бемалол равед. аммо инро донед ки дар ин пандемия бинед нархи билетҳо, чиптаҳо гуногун мешаванд. мабодо рафтед, омадан натавонистед, бо ягон проблема нашавад. ҳама тарафа фикр кунед пеш аз рафтан. ғайри ин саволҳо додан оиди патент. оиди патент саволҳо додед. ман зиёд инсонҳо савол дода буданд, ман ба онҳо гуфта будам ки регистратсия дошта бошед, бемалол ҳуҷҷатҳои худро рафта дар ҳамон УВМ-и минтақаи ҷои зистон дар ФМС ҳуҷҷат супоред барои гирифтани патент. чунки регистратсияҳое ки пештар дар даст доред то 15 июн 2021 сол тамдид шуданд. муҳлати он регистратсияҳо дар асоси фармони 274 президенти Русия, ҳамон регистратсияҳои пештара то 15 июн 2021 сол яъне дар қувваи қонунӣ ҳастанд. шумо имконият доред ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент супоред. садҳо нафар савол доданд, бо ҳамон регистратсия рафтан, ҳуҷҷат супоридан ва гирифтан патент, аллакай кор карда истоданд. шумо низ дар асоси ан ҳамон регистратсия равед, 15 июнро интизор нашавед. айни ҳол ки кор кардан хоҳед, бе патент кор кардан наметавонед, мумкин нест, ин ғайриқонунӣ аст, депортатсия мекунанд, ҷарима мекунанд ва корфармо работодателро ҷаримаи калон мекунанд. барои ҳамин ҳатман патент кунед ва интизор нашавед ки 15 июн бияд, баъд шумо патент мекунед. медонед ки патент то муддати то 1 моҳа ҳуҷҷатгузорӣ мешавад. барои ҳамин айни ҳол имконият доред, июнро интизор нашаведу ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент супоред. ва дар оянда кадом қонунҳо мешавад, чӣ тағйироти иловаҳо мешавад, ба мо ҳоло маълум нест. чӣ қонун тағйироти иловаҳо ки шуд, ҳамон рӯз ки имзо кард президенти Русия ва мо огаҳ мешавем. боз ҳамин хел насиб бошад, зинда бошем, дар ҳамин канали ҳамин YouTube метавонам ки эълон кунам. нафарон якар подписчики ман бошед, автоматически ҳамаи видеои ман ба шумо мераванд. нафароне ки видеоро мебинед, ба хотири ҳамватанон, ба хотири як савоб гирифтан лайк гузоред. лайк барои ман лозим нест. лайк ба ҳамон нафароне лозим аст ки шумо вақте лайк мегузоред, класс мегузоред, видео паҳн мешавад, видео зиёд мешавад, саҳифа ба саҳифа YouTube меравад ва дигар ҳамватанони мо ки муҳтоҷи анами хел маслиҳат ҳастанд, ба забони тоҷикӣ вайҳо гирифта видеоро тамошо карда истифода мебаранд. дар амони худованд бошед. саволҳо бошад, марҳамат дар комментария гузоред ва видеоро поделиться кунед.